Салом духтарако соза нағза нигоҳ кунен аҷоибот 5D-ои фасон омадай 5D бовар кунен ҳамқа бисёр мепурсидан ина 5D омадай дин намуд санг задагай беҳад хушрӯ сангоша бинен чӣ қадр бисёри хушрӯаира диден дин намудай аҷоибот нархаш бошад ду либос 200 сомон 100 сомон як либос яъне 100 сомон меафта мараванд ина каседа дар кора бо касе обтови мегира обтовиш арзон мешава ай ҳами гил духтаро 5 та ранг омадагиай мана ҳозир дигар рангошам нишон метим нигоҳ кунед глош зинда 5D ҳозир ҳама 5D мепурса марамад ина ҳастай ба ҳазур тамошо кунед интихоб кунед материалаш беҳад хушрӯ будай паплин шабилен чихо паплинаки фасонакай мана марамад рангшам аҷоибот ярки сочни хушрӯ мана кадомеш дар корайтона тамошо кунед интихоб кунед дар равакак бурда шумода мерасонанд ира бинен фасонай ва ира бинен охи духтаро ицведа хушрӯай ишаишда хушрӯай мана ина муча мастай диден савзак як либосуш 100 сомонай айди либос боло доставка меша марамад интихоб кунен 5D-ра даррав бурда шумода расонанд 5 та расветкаи хушрӯ омадагай ҳамаш инам хел рангои хадавой. Ассалому алейкум дӯстони азиз сазаи нағзани саломатиё хубай духтарако имрӯза наворда ма мехом шумода глянцвиёи фасона пешниҳод кунам як бурак биненда гилошон ҳамаш новинкаяй диден чихе хушрӯчаяй марамад ишаишта фасон бо аз ҳар як гилош чандтаи расветка дора аз анаминаш 5 расветка ҳастай шумо нависем бо суратошам мепартен ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен ира бинен охи чихе сангчои хушрӯ задагиай нархошон бошад тамошо бинони азиз нархошон як либосаш 270 сомон беҳтарин вариант барои ид ира бинен чихе хушрӯ и санг ира бинен хуб чихе фасон задагиай айям дигар рангош ҳастай аз инам расветкаош ҳастай духтаро шумо нависем бо расмоша мепартоянд тамошо карда интихоб кунен баъд ҳаст аз анаи моделош ишам хушрӯ ишаишта фасон нигоҳ кунен ҳамаш нусхаҳои ипекан ва иша бинен духтаро расветкаш чихе хушрӯай мана марамад сангошам ҳамашам хе қолаб катяй диден чихе фасон мустаҳкам мана и вариантчам хушрӯ рангош ҳамаш беҳтарин баъд нусхаҳошам ҳамаш бои гуфти гапо ана иша бинен аҷоиба ишам фасони хушрӯ глянцеви ипек духтаро мулоимак мешава сабукак мешава утюг кардан дар кор нест мисол ғиҷим намешава беҳад хушрӯай диден баъд ин игло ҳастай мана иглоям глои фасон сангоша бинем бо чихе зичи хушрӯ задагиай аҷоибот беҳтарин нарх кати пешниҳод кардесиян тамошобинони азиз успед кунен дархост кунен дар равакак шумода доставка мекунанд мана ин моделоша биненда чихе хушрӯчай бадана иша бинен ва иша бинен духтаро аҷоиба рақамашон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар марҳамат муроҷиат кунед суратошонам мепартояндтона ҳамаи ҳамино глянцеви ипекои фасони новинкаи духтаро ҳамаш хушрӯай киртада аҷоибот мебироянд марҳамат рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар муроҷиат кунед бо пурра шумода мефаҳмонанд ки кадомаш чӣ хелай духтаро бинен ино ҳамаш нусхаҳои паплинои 500-600 сомон аст ипекои 500-600 сомонра нусхаошай дар глянцеви ипек